خیلی воздух так мушид. Ман намедонам чи خیلی просто баромадаг да. Ай сабабе ки бародари азиз ман ютуба ки намефаҳмам, шояд ки ман ягон рӯшад ҷихидагиам. Бисёр бахшиши шӯхӣ нестае ки қадар одама да як 10 минут 12 минут қадар одам. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хоб, мавзӯъ яне ки бародари азиз сагои Аврупо. Ман силкара дар Телеграм партофтам. Метонем ки силкара дар Телеграм биҷиқен, автоматически бибурен. Боло бибурен, дар боло гап занем. Яъне шумо ғайрат, ман ба боварӣ мегӯям ки шумо ғайрат надорен ки боло бибурен, хо назатит бошӣ, хо гурӯҳи 24-рут бошӣ, шумо сагои калонтон ғайрат надорад. Шумора сагои калонтон ғайрат надорад ки яъне мақсад боло бибурояд. Бо ака ки ӯ ва ётон ӯ субеста. Хоб. бародари азиз бахшиш. Хоб, ман силкара партофтагиам. Ӯ қадар ҷавонмарден, сагои Аврупо. На хоб, иҷа як бародар даба вечид, биё ку. Хоб. Ман кадом саги аврупоӣ набошад, бидурен силкаи Телеграм ҳаст, дар силка дар Телеграм ҳастай, даба вечем, болошен, қатъи любойтат гап мезанам ки шумо як ноҷавонмарден, метарсен. Ба номи Худо метарсен. Шумо ғайрат надорен барои ин гап занед. Дух дар кора барои гап занан. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ака Исфандиёр созен хубен ака? алейкум салом. Сози хуби ака Эдибек, саломатиёт созай. Худоро шукр ака, на бахшиш, ма сабаби омаданам ҳамин буд ки ӯ рембое ки паси экранан ку хеле клавиатура да. ӯ ремборо аҳамият надиҳад. ӯ ремборо ҳамин ӯро барои чӣ мегӯян рембо, ба ӯ хотире ки пишти экран дан. Як удар мезани, экран мешкана, ӯ ҳамаш тит-пит мешавад. ӯ сагоро аҳамият надиҳед. имрӯз бисёр мавзӯи ҷолиб монди барои сагои Аврупо ки мардума имрӯз гумроҳ кардастанд. Я масъала дар устен суҳбат кунем, қадри хеле камтарам боша. ин масъалаҳо ку бо ҳамаш майли паси панҷара кардан. имрӯз и сагоро дидестем ки мо дидестем, мо нишон додестем ки на танҳо фақат бачаҳоро, ҷавонҳоро пишти панҷара бурдестанд, балки бо дар дини мо ҳам корча задестанд, исломро ҳам таҳқир кардестанд. Абу Ҳанифаро хай чӣ хеле ки дар шабакаҳои тикток уже паҳн кардагим, ё ин ки дар ютуб бози камтар видео кардастам, нишон будем ки чӣ хел таҳқирҳо мекунанд. ҳамин наҳзатиҳои ҳаром, ҳамин чизоро мехоҳам ки миллат бифаҳма. ҳамин ҷавоное ки имрӯз дар Аврупоанд, иво бибинанд, бидонанд. вақте ки ҳамин любой ман мусалмона савол бите ки ҳамин шахсе ки Абу Ҳанифаро як гапи паст гуфт, дар ислом чизаш мақсад ҷазош чиай? нигоҳ кун акаи Исфандиёр, масъала яъне ки мақсад ман дар тамоми видеоам гуфтагим ки ман ягон мулло нестам, ягон ҳоҷӣ нестам, ягон яъне чӣ хел бигӯм да, ман ягон барои яъне чӣ хел бигӯм ака, барои мисол мулло шидан ягон даъво надорам. Алҳамдулиллаҳ даъво дорам ки мусалмонам. Но гап сари чиз мерава ака ки ҳозир ин бадбахтҳо як чизай да, ино охир аслан ино мусалмон нестанд. Агар мусалмон бошанд, ҳеҷ вақт як бародари мусалмонша лаънат намегӯянд. Мисол ё мисол мебурояд мегарда мега биро мега, мисол чеҳра хат, вақте чеҳра хат мебурояд, тамоми гапи паста мезананша. Тамоми гапи паста. Ё бо ҳамун навороша мақсад кӯтоҳ карда шантажу монтаж мекунанд. охир ҳамон қадар ғайрат доранд. нигоҳ кун ака, ҳамон қадар ғайрат доштиянд. Мебуранд дар эфирҳои худшон чӣ қадар ба ҳашамат гап мезананд. Ку бибурен дар инҷа гап зананд. Сабаби ки ман эфири ҳамун сагона метурам, инам ин ки ман намефурам ки эфири ва ё бидурам, во гапи мара бикушану ва ё худшон чӣ қадаре мефурашон гап зананд. Не ака, ина ҳозир ман эфир мекунам, биёян гап занам. Яъне ки ман нақша кашидагиам, то соли нав бояд ман эфирро ҳуй кунам. Яъне ки як эфири ҳамин хушрӯ, аҷоиб, как нада, ҳамин хеле ки студия ҳуй кунам. ҳамин сагои ҳамеёро ман бинам дух мекунанд биёян гап зананд. ё ба саволои ман ҷавоб додан метавонанд ҳамино. Ино бисёрш фуреб хӯрдагиянд.
ҳадафи ман мақсади ман ман бародар гуфта инёро баргардонданем ё ҳақорат мекунанд. охир ман гӯш кунед, мисол шумо мегӯед ки нигоҳ акай Исфандиёр ё як гап дорам. сини ҳамаи бачаҳои мисол ҷавоно чӣ мегӯянд? очаи шуморо таҷовуз карданд, хоҳари шуморо таҷовуз карданд. Ҳамин нигоҳ накарда ҳеҷ кас очаи ҳеҷ каса, хоҳари ҳеҷ каса, зани ҳеҷ каса, апаи ҳеҷ каса таҷовуз накарданд. нигоҳ накарда ва ҳамин агар ки таҷовуз мекарданд, аввалин шида зану хоҳару апаву очаи шуморо таҷовуз мекарданд наҳзати ё гуруҳи 24. Якм зану хоҳару апаву очаи шуморо таҷовуз мекарданд ки шумо саго имрӯз таҳти роҳбарии ғамхори мақсад ғамхории роҳбари давлат ин қадар шуморо кӯмак мерасонанд, ёрдам мекунанд, ин қадар беҳбудию пешравӣ мекунанд, шумо кӯро намебинед. Медонед барои чӣ намебинед? Барое ки шумо наҳзатиё, шумо гуруҳи 24 яъне чӣ проблемае дорем? Проблемаи хусусияи шахсӣ, проблемаи шахсӣ дорем. Проблемаи шахсира шумо сагои 24иву наҳзатиё овардаед дар ҳамин миллат пуш карда гап задисед. Набояд ки шумо проблемаи шахситона бубуред, миллата хуш карда гап занед. Яъне шумо як дар хонаи яктат проблемае, тамоми миллата мегӯянд ки шумо ҳам ҳамин проблемаро доред. Яъне маҷбур мекунед ҳамон одама ки бояд ҳамунам аз давлати имрӯза бояд рӯ бигардонад. Хай мисол ин хел бигирем, агар шумо ина шиа будаен, як шахсай масъад салафӣ, як шахсай мисол яъне мисол ҳанафӣ, як шахсай мисол лекин нигоҳ ҳамин чизо дар кор надорем ку мо. Мебурем мисол нигоҳ ки ҳамун як наворе ки дар ҳамун группа буд ман дидам, ана мега ки субҳаналлоҳ наъузу билlah мега ки Абу Ҳанифара мега фалон кунам мега, ҳамун як наҳзати ин гапа мега. бале. Бачаи кабириам айнан ана мигапа гап задагиай. Бачаи кабириам айнан ана мигап акайди бекҷон бахшиш пеши гапда бачаи кабирира видеош ҳаста ки гуфт ки Расули Аллоҳ барои нафсиш дар дунё кор мекард. Мо ин видеошам дорем. ана нигоҳ кун, инора мақсадшон барое ки нафси худшона, барои нафси худшон ин кора мекунанд, ҳар коре мекунанд, худшон мехоҳанд ки ҳамин яъне мақсад пули ҳаром, яъне картошона монанд, мардум партоя зиндагишона пеш баранд. Қанҷиқои занашона, қанҷиқои духтарошона бихӯронанд, бипӯшонанд, турсикои хушрӯ бихаранд, луфчикои хушрӯ бихаранд ки пеш аврупоиё дар саршон бутанд. Барои ҳамон як нетагда. бале ака, ҳамин беҳуда акай Айюбшо бисёр ман эфирои ӯро тамошо мекунам. ҳамин як танимта хоине мебирояд, мега ки сатра гирифтан, баъд савол метаҳад. мега тами очатаю ки хоҳарта занг мезанӣ, видеовизов мекунӣ, сатр дорад дар сараш? мега оҳ, сатри хоҳари мара кӣ мегирад? яъне ҳамиҷа худаш далолат аз он мекунад ки сатри хоҳари ӯра ҳеҷ кас нагирифт, сатри ҳеҷ кас намегирад. имрӯз ба сатру ба ҳиҷоб ҳеҷ кас кор надорад, ё ки ба риш. на риши ма давидагӣ ҳеҷ кас кор надорад, ҳеҷ кас имрӯз гап назадааст, ҳеҷ каса. Просто дар иҷа мардима мо бояд миллата, мо бояд муҳоҷира бифаҳмонем ки ин шайтоное ки имрӯз дар шайтоное ки ниқоби ислома дар рӯ кашидану биромадану ай ислом гап мезананд, ай ислом истифода мебаранд, ҳақиқати коршона мо нишон додастем ки ин сагои ахмақ дар ҳақиқат нехел чихеле ки дар видео ина промадак ба фикрам дидӣ ки ӯ Абу Ҳанифара таҳқир кард. бачаи иқболбӣ мебирояд, мега Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам барои нафсиш дар ин дунё кор мекард. ҳамира лоббои таи ҳамин наҳзати 24 ҳаданалати оқипадари чизе ҳасти нести, як бор як мулло таълимдиҳанда мешавад ба забони мо шумо. як одам бипурсед ки чӣ маъне дорад? агар ҳамура нага инами лоббои таъними пирс ки ҳамин ҳар шахсе ки мегӯяд ки Расули Аллоҳ барои нафсиш кор кард дар ин дунё, ӯ автоматӣ аз дин хориҷа, ӯ кофира. ина бира лоббои муллоро ҳамин савола пурсед. худ бигзор шиара мепурсӣ, салафира мепурсӣ, ҳар касеро мепурсӣ, бира бипурс. ин бародар бухтарӣ ҳаминҷара қайд кард. имрӯз шумо шиаену чизе ҳастем, мисол салафем,
ما کار نداریم شما خودتون بین خودتون آدم کردین خودتون بین خودتون شاکشی کردین که ما جوونا این خط ما امی کاراش ما خطر دیگه استیم شخصا من کارو انگو خطر میبینم برادر دختری بله. این پگا ایو پگا بخیزن اوش بیا و ایش بیا و نسبت این میلت یک واقعی چیکارا کنم به همین خاطر بسیار کاری خوب کردستین اینا برادر یک چند دیم افیر شما دا ما برامدم اشتراک کردستم فکرام گفته تونستم иншалло акама ба боварӣ мегӯм ки ҳози ман эфира ман дигижоша нафаҳмидам бромадам ки гум шид иҷа ҳамн бадбахтоам бисёр зангошон бисёри бад шида ки мақсад яъне ҳамин эфира қатъ карданӣ буданд ино майда шоз и эфирора метавонанд карда вақте ҳози иншалло аллакай ҳама 100% қоида шида яъне маслиҳатҳо хуб шида ки компютер ҳамин як компютер дар кор буда барои эфир тамом бале чандин касоро дабавит мекунем ку бибинем ки ин саго чӣ кор мекарда бошанд баъд нигоҳ кунед ака як чизда ака исфандиёр вақте ки ҳамин шахсиятҳо мебироянд аз дин дифоъ мекунанд имина ҳамин иқболбӣ мебирояд аз дин дифоъ мекунад вақте ки як мулло мебирояд яъне мега аз дин яъне аз ислом гап мезанад ки оё ҳамин гапҳои ту дурустай мегӯяд ки ин барномаи ман исломӣ нестай ин барномаи ман минбари муҳоҷирай барои муҳоҷироай мегӯяд нигоҳ кака мегӯяд ки ин барои муҳоҷироай мегӯяд ин барномаи ман исломӣ нестай бара мегӯяд дар ягон амри маъруфа дар дигар ҷо мегӯяд нигоҳ кака ин бармеояд ки ино фақат ислома сӯистифода карда дар чашми ҳамин баъзан бесаводо хок пошидаву ҷалб мекунанд чӣ хеле ки имрӯз алмази бадбахт мебирояд яъне мақсад пуштибонӣ аз онҳо мекунад ман навороешам меёбам ки ӯ ба даҳани худаш мегарда мегӯяд ки мара молу хонаву замину ису битен мегӯяд ман бас мекунам ман дигар мубориза намебарам яъне ки ино ҳамашон ҳар чизе доранд курбаёи ҷанг разбори шахсии худшонанд агар зани мақсад ҳар як чизи ҷанг разбори шахситона чӣ ба бародарои мора мегирен мақсад лайк просмотр кунанд чӣ бало кунанд ё шомилшон мекунед ё истифодашон мебарен мегиранд пушти панҷара мешаванд кадоми ҳамёра шумо бурден ёрдам кардаин кадоми ҳамёра чӣ хеле ки як эфирда чӣ хеле гузашт ки ҳамин алмаза дида мегӯяд ки бародаро лайка мунед ҳамин видео панҷ шава баъд эфир ки бучид бо лайкотуна бигире рувод товба кардам ин мардум қатъику нехай мардума ине ки ин паданалато то кадом дараҷа бесаводанд бовар ку бародар местим ман дар ҳайрат мемонам бо ҳамун бесаводо имрӯз мардума ба худ ҷалб кардестанд ман намедонам акаи исфандиёр ба ӯ бесаводиш ин қадар мардума ба худаш ҷалб карданд ин мардуме ки айпаси ӯ меравад то кадом андоза бесавод бошад нигоҳ кунед акаи исфандиёр мардуми деҳот мардуми қишлоқ бисёр як мардуми меҳмоннавозай меҳмондӯстай ман аввал дигар хел фикр карда яъне фикром дигар хел буд баъд аҳамият додум бисёр мардуми соданд мардуми меҳмоннавозанд меҳмондӯстанд баъд ҳамин чӣ хела як кас биёяд мисол ай шаҳр ки меравад як сари либоси тоза қатӣ меҳмон гуфта эҳтиромаш мекунад сари либоси тоза гуфта яъне ягон раис фикрш мекунад ягон депутат фикрш мекунанд ягон одами бисёр ба қадри эҳтиром фикрш мекунанд яъне ин саго имрӯз онҳоро тақлид карда формаҳои хушӯрро пӯшида костюмро мепӯшанд галстукро мезананд бахшиш саго занг заистиянд саго ҳам хеле занг заистиянд ки шитоби эфир қатъ шавада ино фикр мекунанд ки иноам ранги охир бародари азиз шумо просто ҳаёти худтонро сӯзондестен шумо медонед ино айгӯҳои хурдагишон пушаймонанд шумо агар бовар накунед ки ино айгӯҳои хурдагишон пушаймонанд ба валлоҳи қасам ба биллоҳи қасам то ҳамин видеоро моли набурорум ман дигар на эфир мекунам на ягон видеои дигар ман ҳамин видеоро иншалло худованд накушомо ман мебурорум ки инора нигоҳ кунед айгӯҳои хурдагишон пушаймонанд худшон мегӯянд ки моро агар мақсад раҳ бутанд яъне мо баҳс тамом мубориза намекунем мерем тоҷикистона зиндагӣ мекунем лекин мутаассифона ин бадбахтое ки баъзеош ки ҳастанд ино нобахшиданиянд ино як мубориза намебаранд ино террористо
чандин хонаҳоро вайрон кардан. Инҳоро ба як ин намебахшанд. او شخصیتایی را میبخشند که نو شامل شدین و نو شامل شدنین یا اینکه اگر لایک موندگین در مثال نسبت شما آغاز کردگین میشود که این چیزا را قطع کنند. یعنی چی خیلی برادرای ما مثال خو چسکوی تایخو اگر شناسی ملیسا تایخو فرق نداره نامروش هم میوی زنگ میزنی یک تا عریضه میکنی واتساپ در صورت میگیری روش میکنی اوجا قطع میکنه زنگ میزنه بیو میگه میره تمام ساعت ویس برگم کم بودی شما را ترسونده سیان میرن خیلی تون میکنن میرن او خیلی تون میکنن مردم ترسونده سیان خیلی اوخی خیختون ای پدر مادر دور شدین خیلی مون دیگه برادرای مون خیزن سوق سلامت برام پیش پدر مادرشون اوخی این خیلیشون نکنین شما اوخی бародаро бахшишака комментарияро хунду мега дизлайк мондагиёро чикнене блокнене ما бародар دیگه мон همین رقم дизлайк мекуна лайк мекуна чизе мекуна кардан бигира بله и дар ҳами ҷа ҳамун дизлайк мезадагиё нишон медиҳад ки чанд хоинай این خوینایی که مثال 20 تا 30 تا یا که 50 تا اکاونت کردگیان در چون میدونن در اقبالبی لایک میمونن بیگزار همه همو دیزلایک بزنن در ما ببینیم که چند تا همو خوینو در همه گروه شیر مردو بسیار اکا همون ما همون برادر در اکنه جواب نشان میگم شما بکن در میگم نگاه کنین اکا ба Аллоҳ қасам бародаро ман любой видеои манро тамошо кунед агар ман як бор гуфта бошам ки лайк монен Аллоҳ забонам қоқ куна ман ҳаётумда ин гапа нагуфтам ва намегум ҳеҷ вақт нагуфтам ва намегум ва ман эҳтиёҷ ба ӯ лайк надорум ман просто мехоҳам ки бародарое ки ҳаста дар инҷа бисёрш яъне мақсад фреб хӯрдагиян ҳамун бародароро мехоҳам ҳамин раҳ бар бигардам ман алҳамдулиллоҳ او لایک میمونی او لایک نمیمونی همین این پرسموتر میگیره برای که اینجا مایم این پرسموتر میگیره فهمیدین برادرای من وقتی که پرسموتر گیرید یعنی اگر 50000 پرسموتر بگیرم این ویدیوی ما ای 50000 آدم اگر 5 آدم بر بگرده اگر من اینجا موفق شدگیم او دیزلایک های او کار نمیویا برای اگر برادر یک آدم هم اگر بر بگرده این فکرش الکی اینجا من یک آدم موفق میحسابم که یعنی من به هدفم رسیدم اون شخصیتایی که شما لایک میگین او چی میشه بالا میگین شما برای منفیت مردم نمیکنین برای منفیت دولت نمیکنین برای آینده فرزندانتون نمیکنین یقین بدونین که برای شکمای حرامتون میکنین یقین بدونین به همین خاطر من یگان بار در یگان ویدیوم اینم هست اینجا خوینو یعنی بدون یک قیمت این خداش کری یک قیمت این خوینو بدون ویدیو ما اول تا آخر تماشا کنین یگان بار میگم لایک مونین نه برای همین گپا برای همین گپای چotка نگاه کنین روز به روز چقدر بسیار شده است همش چیز оригинал نیست اگر روزی اقبالبی مثال قدر وای پاکت میخره یا المازش پاکت میخره مثال зритель میدروره زنده живой зато просмотров نمیخیره من برای این چیز احتیاج ندارم مسئله لایک بایقتی بله سرگوهای سرگام که زنگ زیستیان که اکا ایدیبک در همه جمعه کم ترک دیگه هم مسئله که خطون گفتن که یک قسمش اگر امروز بگردن میگردن ما یک چیز دیگه میگم که همین روز جمهوری تاجیکستان به همین سگای خوینو نیاز نداره امروز برآمد ما شخصا من مقصدم همیه که جوانایی که همون را در قدم میزنن قدم نزنن که رای او بعد او چون بدبختن همی مقصد چخیل بفهمون او در حیات ابی جینیان میخوام که رنگ چون همه جوانو رو هم ابی جینی کنه که ما امروز که مقصد کم ترک عقل و تمیز من اونجا جهان بینی من واسه هستم با بدیگر رو فهماندهی کرده تیم که همون رای خطا دا شما هم قدم نزنین که رنگ همون بعد شما هم عبیج نشیدن میگردین دیگه در حیات بله просто ака бисёриёш фикр мекунанд ки оно дар ҳамон аврупо бисёр зиндагии хуб доранд не ки ино намедонанд ки бисёр зиндагии паста оно доранд ба худо қасам ака ман бисёр чизо дорум ман якбора ӯ чизоро нишон дода наметавонам ҳамин гап нест бародаро ҳамин масъалаи эфира ман ваъда додам ба ҳамаи шумо ваъда додам ва бо ино ҳозир бо мардонавор ваъда метавонам ки ман эфира ташкил мекунам бародарои ман эфира ташкил мекунам ҳамин 250 300 максимум 400 000 рубл меравад барои як эфира
یعنی کامپیوتری بخواد میکروفون کامera kimchi balo hammasha kag nadam maksimum 400,000 rubl мерава лекин талхай и хоино мекафа барое ки ма дар аввали видеое ки кардам против хоино ма гуфта будам ки хоино ма ҳар коре кардам муваффақ шидагиам уно гаштан гуфтанд ки дар роҳ бисёр одамо рафтану омадану рафтану там мерай уно саго ҳамин гапа гуфтанд лекин уно намедонанд ки ҳозир ман муваффақам ки зиёда аз 300 нафар одам зиёда аз 300 нафар одам чиста именно номи мара гирифта яъне мега ака азор раҳмат мега ки мо ин роҳ баргаштем ин хел гапо ман мешунавам ин чизоро ман медонед чанд қадар хирсанд мешавам куҷо дигар гап мезанем ака бахшиш дина ма барномаи ҳамин иқболбира рости гап дина гуфт баргаштан кимчи чимчи як номаш ҷодум дар несанек дина му барномаша рости гап ма аввал эфир дадромадам баъди кабири дромадан дига ма да интерес рости гап интерес надорам тамошош намекунам дина ҳаму худаш гуфтаистабуд ки ҷавоно ҳама отписаться кунен тамом ку ма бибинам ҳаму гапаш дар ҳамун подписчикои худаш мегзара ки ҳаму гуфт отписаться кунен ма мисол подписаться кардаган отписаться кунен ай ма бубурӯен тамом мада дига эфири мада дар кор нестем ку ма ҳамура бибинам ҳамура гапша гӯш мекунан ҳаму подписчикои худаш отписаться мекунан ай гусагиёкуне ҳамира бияк пайгирӣ кардан дар кор бародар ҳаму гапи гуфтагии худаш хати бо худ бибинем ку ҳаму подписчикош то кадом андоза ҳамура дастгирӣ мекунанд ака як чизот мегум ҳар як эфире ки вай саг мекуна вайора дига ҷаест ман сагои аврупо мегум чунки уно дар ҳақиқат сагои аврупоанд беғарзи ҳамин лақидану ҷакидан ягон кор надоранд хоб ма ҳамин ака и мегӯи ки мисол вақти эфир мекуна ҳар як эфире ки мекунам сагои аврупо барои ҳар як эфираш 800 та 700 та 1000 та эфир ҳамо ва ютуб худаш автоматически бот меташа яъне бот чӣ бигум да воздух просто подписчика ё ба ном подписчика подписчики зинда нестай вай фаҳмиди ака вай ҳамун сабаб подписчикаш боло шудагиай вай ягон живой подписчик надора ягон чиз خب سلام باشه اتا اسفندیار یگان گفتنی دیگه باشه ака در تلگرام ها سیلکر پافتگیم آدمو برماده سینده خیلی آدمو که برن انشالله ما در میجایم تماشا میکنیم پیگیری میکنیم شما را ازو رحمت برنامه همه سخنی که از ما کردم همون را پیگیری کردن در کار که ما بینیم همون پادپیشکاش اتپیشت هم میکنن گپشا گوش میکنن بعد ما درباره همون باید برنامه دیگه انشالله بروزوی نزدیک بکنیم یک جای سر بدیم بهترین میشه برادر انشالله ازو رحمت اکا خدا نگهدار خب برادر ما دیگه خب برادر عزیز نگاه کنین مسئله ای که دو تا حقارت میکنن گپی بیزیب میزنن دیگر این چیزا ما نباید اهمیت بدیم چونکه ما هدف داریم هدف ما جوانو را امروز ایره بد گرداندن است او شخصیتایی که حقارت میکنن روزش پشیمان میشن به ازیراتی پشیمانی برمیگردن یقین بدونین برادرای ما اینا وقتی حقارت میکنن این یگان جای من کم نمیشه من به مقصدم رسیده هستم برادر جانم خب یک لحظه برادرجانو تلگرام да силка партофтагӣ аст эй ба худо ку ино ку гаррени айгиҳои хурдагишон пушаймон мешаванд ман то имрӯза ино мара оли видео кардагӣ нестанд не ки просто тамошо кунем ки ман вақти эфир кушом ин сагора талхашон мекафад гурӯҳи 24 авлодашону қуввате ки саг воре мирд кунанд мисли саг дар кӯча мирд ку қувват охири қувват охири эфира дидагӣ нестай фаҳмиди хеле анамуд мекушом ку эй дар номи аллоҳ бумбарам аллоҳ чӣ қадар меҳрубон айда ба худо қасам бародарои азиз ина аллоҳ дар тори сарай ҳамун рӯзе ки дар хона эфир кардам гуфтам ки ята эфир мекушом медонин чанд одам дастивяз биромад чанд сум расход мешавад дар эфирот ба муҳоҷирои ҳамин ҷо муҳоҷире ки дар россиянд
ҳамоно даифи чанд сум аз худаш чанд сум дар кор ака гуфтам як бачаи меҳнатӣ ман пул дар кор нест ҳамаш ба Аллоҳ қасам ку пешниҳод кардид ака ман компютер ака ман микрофонта мегирам ака ман камера ман гуфтам ака ман дар кор нест яъне аи бармеояд ки ҷавонои ватандӯст яъне бизнесменои конкрети дар Москва дар Россиянд фаҳмидин шумо маълум мешавад ки шумо сагои бесоҳибен шумо 24 сагои бесоҳиб ман барои чӣ сагои бесоҳибтон мегӯм ба хотире ки ҳамун Қувват Умарали Қувват мисли саг дар кӯча бесоҳиб мурд шумо инро медонед худтон ҳама медонад ин чиза дигар куҷо ҷои гапа агар ин як ҷангандозӣ мешавад ҳозир ман ҳамин одамое ки ҳақорат мекунен нами ҳозир ин бародарома бигардам бигӯм ки ҳамин ҳар як ҳақорат кунад бо шумо меябори ҳақоратш кунен шумо як ҳақорат кунен 100 та ҳақорати дигар шумо мешунавед фаҳмидин барои ҳамин ку агар намедонам поёнои бочаҳои шумо ранги лави доман шидагия ё ай апаотон ё ай хоҳаротон буромадам открити публични ҳақоратон кардам бону Асанаеви падарсаги оқипадари очкалаънати бесоҳиби занталоқи духтаргойда мегардам мега ки мега мо шуморо агар бирем бизанем шумо мерем публика мекунем ки моро террорист гуфта задан не ба худо қасам шумо бесоҳибен ман шуморо ба боварӣ мегӯм бесоҳибен агар шумо соҳиб медоштен ин қадар ман шуморо задиват мекунам оли барвақт одам медоштен рӯй мекардем надорен шумо як бесоҳибен иҳа ман намедонам чӣ ба ин чиз нашидесай ҳозир хоб хоб ӯ эфири пештараро намедонам чӣ шид бародарои ман ҳамин дуромадам ҳамин барои силка вай кардан автоматически гум шудааст хоб биё бародаро як каси дигарро дававет кунем дафъаи дурумо ай телеграм як каси дига омад гап нест хоб ҳазор раҳмат бародаром хоб салому алайкум бародар ака асадулло шумо сози хубе ака асадуллоалӣ раҳмат алҳамдулилла шумо нағзен хубен чӣ ҳол дорен ака святсон бениҳоят безебай ака бениҳоят بچه گرفت واسه بچهش و بچهش این وای رستاقی زمانی هفته بده خب бародарое ки дар телеграм ҳастен агар ки набошен бохтар қурғонтепа дар телеграм бинависонен бохтар қурғонтепа телеграм медурен охирон силкаи ҳамин эфирай медиқи автоматически мебироӣ хоино 24 наҳзатиё дорен номус дошта бошем биёем боло бурем бо суҳбат кунем чеми хақоратҳои юриса добкун Аюб Исаков Аюб нестай бародаром ман ҳамун силкаро мондам дар телеграм агар боша боло буреям хоб биёина як кас омад биёина буромад автоматически буромад хоб биёина як каси дигар салому алайкум алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ алҳамдулилла худоро шукр бародар шумо нағза иншалло саломат бош бародарҷон суҳбат ки бародарам дар масъалаи ҳамун гап мезанем ку шумо дар масъалаи ҳамун бадбахто бале
дар ҳақиқатан мо як видеоро дида будем хело пеш. Ман мехостам видео кунам, видеоам YouTube маро удалит кардам бародар. Дар мобарам ба сагое ки ҳастан гу мегам бо шайтон ҳамкорӣ мекунему ва ростиями сухани ҳамон гуфтаги ҳамо бениҳоят маро дар ғазаб овардаги буд. ира иқболбӣ гуфтагия як вайда гуфтагия яҳудида бале. Бале инами сухан бениҳоят мо ҷавононе ки дар ҳамин муҳоҷират ҳастем алҳамдулиллаҳ мо ин сухан тоқат надорем ва вуҷуди мусалмононе ки дар ҳамин мову шуморо тамошо мекунанд ва мебинанд ин сухана тоқатам надоранд одамои шахсоне ки имони комил ба Аллоҳ доранд. Ва як бадбахта дар ҳақиқатан мо мегам мо бо шайтон ҳамкорӣ мекунем ва дини моро таҳқир мекунад бо худча мусалмон мегирад. Ака шумо вақте ки нигоҳ кунед ки ҳамин чиза ба як ба даҳанаш мегӯяд, ба гӯшот мешунавӣ, ба чашмот мебинӣ, чӣ қадар ҳамин шахсият бовар мекунӣ ки ҳамин шахсият ватан месозад? нияти хуб надоранд ё бадбахто. Ин ниятшон нияти хуб нест. Бадбахто нияти агар ё ба хотири Аллоҳ агар биган ба мақсадшон мерасанд ё ба хотири Аллоҳ нестанд. Ҳам мансаб ба хотири дига аст. Ино ҳатто бародар ба боварӣ мегӯм ки ҳатто ино дар як навораш мардума мега ки биё бирем ватан бирем, кай мерем, ихел кунем. Ба наздики як навори дигара роӣ кардан бародарон мегардад. Дар ҳамон навор мега ки як бародар як бачаи ёшай маълума мега ки мега шумо 5-6 сола шуда мерем кай мерем мегарда мега ки ҷо мерем. Қирғизистон қати рафта натонум мега, Ӯзбекистон қати рафта натонум, вай алҳамдулиллаҳ, Россия қати рафта натонум, Хитой қати рафта натонум. Мерам мега маҳкам мекунам мега, чикор кунам мега. ҳаминҷа местем мега, ҳаминҷа яъне чӣ кал местанд? ҳамунҷа местанд, картошона мондесанд, муҳоҷири бечораи гумрозада пулша партофтесай, ӯ аунҷа пула ҷамъ кардесай, бевои заншона хирона пушондесиянд. Акун нигоҳ кунем, вақте ки мо ҳақорат мекунем, бале алҳамдулиллаҳ ҳамаи мо падару модар дорем, қаҳр мекунанд ки чима модари ӯ чӣ гуноҳ дорад ки ҳақорат мекунем? Агар ихел бигирем роҳбари давлата модараш чӣ гуноҳ дорад ки яъне ӯ эҳтиёҷ ба дуо дорад ки мақсад бояд мо дар ҳаққаш дуо кунем ки иқадар роҳбари як марди майдона буровард дар болои сари мо мондак, мехеза модари вай ҳақорат мекунад. Модари вай модар будай, модарои мо модар набудай? ҳамин бародароне ки муҳоҷирда ҳастанд ва дастгирӣ бо онҳо ростӣ ҳамкориам мекунанд. Афсӯс ба ҳамун ҷавоно бародар. Ман алҳамдулиллаҳ рафтам 2 сол дар Тоҷикистон хизмат кардам, омадам алҳамдулиллаҳ. Ҳамин Россия модар бара хизмат кун биё. Хизмат кардам омадам. Ман хеле сол дар ҳамин ҷоям. Аммо бародари мусалмон инҳоро ман ҳамун давраи хизмат медонистам ё ки буданд, чӣ буданд, моро омӯхтагӣ буданд ки инҳо чӣ гуна инсонҳо ҳастанд, алҳамдулиллаҳ медонем. Аммо ҳаминое ки дар даъвои исломӣ мекунанд, ҳамин бародарони мо шумо ақлшон намегӯяд ки дар ҳамои Европа ҳастанд. Мо чуа инҳо намегӯянд Аллоҳ мегӯянд, мусалмоне мегӯянд, чуа ина ҷиҳод намегӯянд, мо ку маҳкам ҳастем дар Россия. Бародарам фикр мекунам ки алҳамдулиллаҳ ислом на хуби, яъне ки мақсад бохабар, хуб бохабари, нигоҳ кунед. Ҳамин як вая мега ки агар мисол ҳазрати пайғамбар гуфтагия ки вақте ки яъне ки агар мебинӣ ки як шахсият новобаста ки мақсад кадом мақсад равия дай, кадом дин дай, мега ки агар мега вақте ки як шахсият мега як бародари мусалмонта ё ин ки дар динат ё ин ки дар мазҳабат ё ин мақсад мераса, амал кӣ ё ба дастат ё ба забонот ё ба дилат, бародарон. Бале. Барои чӣ имрӯз вақте ки бисёр мавзӯи хуба баи хуба кушодӣ, яъне Фаластин яки бародарои мо, бародарои мусалмони мора дар уҷа киштесиянд, барои чӣ барои ҳамино намебироянд? Яъне мақсад мисол хайна ба дасташон амал кардан наметонанд, ба чашмошон мисол наметонанд, ба забоншон чӣ мисол имрӯз имконият доранд ку ба забоншон гап зананд, барои чӣ намекунанд? Барои ки маҳкамшон мекунанд. Онҳо дар ҳамон вақте ки ҳамин ҳақиқат худаш ҳамин бародарон, вақте ҳақиқата мегӯӣ ё маҳбас мешавӣ, ё мебарӣ, ё мекушанда. Чунки ин чиза пайғамбари мо яъне мақсад дид омад. Яъне мо мақсад мо пайравони он дидестем ки мақсад яъне хондем, фаҳмидем, гуфтанд мона ки яъне ҳар вақте ки ҳақиқата хост ба ҳақиқат даъват карда бародарон. Ба ҳақиқат даъват кард, заданашон, сангсорам карданашад, гапи бадам гуфтанашад, ҳар чизе кардан, кори бада кардан дар ҳаққаш.
نو نه که کارت کو آخی بله بله چون که مقصدی پاک داشت موفق شدن مقصدی پاک داشت اینا که مقصد چون که پاک نیستای بغرض همون بیوای زنشون خروندن پشوندن دیگه فکر ندارن اینا با الله قسم برادر جان نه فکر مهاجر میکنن نه فکر وطن میکنن نه فکر ملت میکنن نه فکر مادر میکنن نه فکر جوان میکنن اینا فقط خودمون میگن تمام اینم قدر گپ دارن اینا برادر مسلمان راستی همین برادرانی که شما ویدیو میکرد در حقیقت هم موضوع بینهایت خوب شدگی است هم کانال خوب که هم جوانا هم روی گمراهی میگردن اما برادر جان همین جوانان ما و شما گوش کنن که اگر همونها به خاطر الله باشه به خاطر دین و به خاطر وطن دوستاری باشه هیچگاه آنهای کارا مردم مسلمان ما و شما مردم برادر ما شما بوده در کون ترما نمیشنونن یا بدبخت میمونن تاجیکستان والله من چند 5 سال 6 سال شونه رفتیم خیلی خوش و خورسندی زیبا خوشروی میگن همه تینج خوب میگه اینها وقتا مردمی که میبینیم مهاجرای ما و شما به در روسیه کار میکنن کمک فریو میکنن شونا در دم هوا میافتن اما مردمی که عقل داره فراست داره زنانی داره مثال خواندگی هست هیچ گونه در دم اینا داخل نمیشه برادر هم دسیم هم برادران اموختن در کار کم کم که با چی در هر گونه رویه ها داخل نشوند انشالله برادر جان الکی نقشه خوب کشیدیم امروز حتی کامپیوتر مقصد уже سابیلت کنی سر کردم کامپیوتر بسازن تیار کردن تا سال نو افیر خودمون میکنیم یک افیری که می سریوزی میکنیم که رنگ اونمو کامنتار удалить نمیکنیم رنگ اونمو آوازای مردم نمیکشیم زنده کگ نده خوب ببینیم خوب تا کجا غیرت دارن که اونا را کلوناشون غیرت ندارن که گپ زنن گپ میزنن چقدر گپ میزنن پشت اکران در با تلفن گپ میزنن اینسو زنگ میزنن افیرشون تمام چی با زنگ زدی چی گفتنی بودی این خیلی یعنی در افیرشون قبول نمیکنن اگر او سگای کلونشون کار میکنن خیلی مایداشون همه دوران حقارتی رویشون میکنن نمو سیلکا در تلگرام موندیم شما تلگرام دور اومدین بله برادر جان اینا نگاه کنید در تلگرام موندیم یگون جای گپش نیست بجیق بدرست صحبت کنین دو کس یاد نمیشه الان نگهبان باشه برادر جان داغ مردو که ان شاء الله داغ برادر رو کنین یک انشالله تا میشناسم به نیت خوب هستی در حق دو برادر جان به خاطر الله در حق من دوگو باشین سلام علیکم سلام علیکم خوب برادر خب برادرایی که میخواین که افیر بدرین میتونین که ای تلگرام بختر قرغنتپا تلگرام میدرین در تلگرام بختر قرغنتپا مینویسونین در اینجا میبرویا یعنی که مقصد میزنی پریامای بالا میبروی وقتی که آدم باشه نمیتونین در اومده وقتی که آدم نباشه در افیر شما میتونین که یعنی دک زیاد نمیشه و در حاضرش در برادر جانم حکومتوف محمد حکومتوف تلگرام بدرو تلگرام سیلکارا بجوق روش میبیوی خب همه اکروای قطعی چهره قطع میبرویم همه هزار احمد برادرای ما باور کنین افیر کنین وحشه گرین بد میشه سلام علیکم و رحمت الله علیکم السلام و رحمت الله نازکید بک سوزی تینجی سلامت الحمدلله برادر شما خوبه ان شاء الله رحمت شکر خدا مبارک شوه خیلی خبرای نو شنیدیم که یک کانال هوی ان شاء الله کانال داریم فقط یک افیر تشکیل میکنیم که آدمو بسیار بدروینده یعنی مردم مثال یعنی یک چیزایی که وقتی که اینجا طرفدارا از حکومت میدروین اونا نمیمونن شونا گپ زنن وقتی که یک کم ترک اونا را تعریف میکنی چند قدر میتونی گپ زدن گیری من همه چیزا میخوام که اونا هم چند قدر میخوام بدروین ای ما هم چند قدر بخوام بدروین لیکن میکروفونا را کشته نشوه وقتی که گپا بالای بد رفت مقصد یعنی ایشش گپتی نمون اما وقت میتونیم که بکشیم بنابرای گپ زنم انا چیزا تشکیل کردیم خب برادر جان و شما مرد سیاستون تماما مرد ای سرکه یا بار دیگه بدرین برادر خب هر کسی که در تلگرام هست همون سیلکه را میخواد که صحبت کنه یگون فکر داره تروریستو اکستریمیستو نهضتیو یا اینکه مقصد 24 میتونین سیلکه تلگرام قطعی بدرین میتونین صحبت کنین
خب الحمدلله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دست بیگه اکرانه. акаи Дибекҷон, аввал ӯз ман дар бораи даст мегӯянд. Акаи Дибек як савола метавон тамома ягон чи надорум ака. бародар, даста экран биги суҳбат кунем. Не, мақсад ман танали чин ба ҳамин хотир мондагим ака ба худо. Хуб, гӯш кун бародарҷон. Ма ҳамун либоса бупӯшу, будуро суҳбат кунем. Ягон ҷои гапш нест. خب برادر سیازش به نهایت بزیبای. خب ای علی جمعه واخی با خدا شما کو شما اگه خوردگیتون پشیمون میشین وقت بر بگردین. با خدا ما بو میگم تو ما شما سگای دایدو دیلتون با پدر مادرتون نمیسوزه. خیلی شما کو خیلی معلوم که من نمیدونم شما چه خیلی جوان مردین. من نمیدونم پدر مادر شو نگو، روز نگو، بیگاه نگو، سحر نگو، شما را خرون توشون تربیه کرد. شما نگاه کن. خب بیو سلام علیکم ورحمت. سلام علیکم و رحمت الله. خیلی بک سازی خوبی؟ سلامت چطوری؟ الحمدلله برادر. خونغزین خوبه ان شاء الله. شکری الله الحمدلله. ما هم یک مخلصی دیری نه ختم قریب طولی 5-6 ساله هم ویدیوات تماشا کردیم. ما بهترین در حق همه وقت دعاگوییم همه وقت. از رحمت سلامت باشیم برادر جان. همگی یک سال یا 14 ماه یا 15 ماه اکرام برآمدگیم. نه من ای دوره اینستاگرام داشتی ای سالی بله 2000 خطا نکنم 4 سال زیاد چیده که ایام دوره اینستاگرام مسخره دا بله راست میگی. اینستاگرام دا بله یوتیوب تم نه چی کردیم بله میدونیم برادر جان. بهترین موضوع رو برآمد میکنی راستش بهترین از موضوع رحمت رو سلامت باشی ما برادر. دستگیری میکنیم همه وقت که در بسیار همون ویدیویی که همون خوینو پریمای ترنسلیت میکنن ما میدونیم میبینیم بسیار جیخ میشیم. همین ما باید یک جمع شیم سرجمع هم خیلی خوینو رو پانی نابود سازیم ان شاء الله میکنیم. ما برادر جان ما همین چیزا وعده کردم چون که من یگان وقت ما پاتریچی گفتگی نیستم لای گفتگی نیستم. من چیزا از برای الله نمیخوام چیزا هر موضوعی کردگیم هر برنامه کردگیم از برای الله برای مردم یعنی برای جوانای امروزه و ما با باوری میگم که من گفتم این کارم میکنم значит میکنم که علاقه کامپیوتر سابیرات کنی را سال کردن او را با کامپیوتری خیلی بقوا در کار بوده خیلی کامپیوتری وای در کار نبوده او کامپیوتر بخوا در کار بوده که یعنی کامیرای کلان قطعی کچ خوب بزنه برای که من خیلی خیلی کچ و مقصد چقدر خوب باشه کیفیت تماشا هم قدر بلنده. به همین خاطر این چیزا علاقه 50% کار بوده بگیم میشوه. ان شاء الله میکنیم برادر جان. خدا نگهبان تماشا برادر. ما هم وقت که دبرتیم چی خدمت ما هم دم طرفای روسیه دستگیری میکنیم. سلامتی برادر. به حد مردم گمراه کردن به حد مردم ما بسیار عیسابی که مثال میاد از زندگی میگن کلاشون بسیارشون کم فکر کار میکنن ای همین استفاده میبرن بسیار گمراهشون کردن تایگا مونده این پرابلم کرد. یگان موضوعی مثال ای نهضتی‌ها یا اینکه مقصد ای 24 یگان موضوع دروغ شون میتونی گپ زنی که مثال برادرو بفهمم ببینم. همین قد دروغ که اگر شخصیتی که اگر اسلام دونه شخصیتی که اگر اسلام دونه همه را برآمدشون گوش کنن در تلفظ همون کلمات عربیشون خطا که من الحمدلله خواندگی میفهمم میدونم بسیار کلمات عربی خطا میگن که بسیار عقیده های درست میگن ایرو اسلام خودشون مثال منافق هم میگیرند. برادرم نگاه کنین وقتی که اکای اسفندیار میبروره بعد اکای اسدلو علی میبروره دو کس دامن که اخرات کده گپ زدگان نعوذ بالله میگه که ابو حنیفه تا میگه فلان کنم میگه وای میگه برای مول دنیایی میگه وای کدگی میگه یا میگه وای این خیلی اخراتای بد میکنن تا حتی که حضرت پیغمبر فرزند کبیری بچه کبیری که حزب نهضت اسلام ده یعنی روبر بود هموش آدمی که یعنی از اسلام با گفت چون با خبر یعنی حضرت پیغمبر اخورات میکنن اینو با دلیل
дар наворои ваё мебуроя, барое ки ма чизе ки қатъи ма гап мезана, ҳар касе гап мезана, қатъи ма гап мезана, ё ин ки ман мебинам дар наворои ваё, ман метавонам ки исбот кунам, доказат кунам ва ба гапам ҷавоб бидам. Агар ки мисол мардаме ки имрӯз маро тамошо мекунанд, то имрӯз агар як навори ман дурӯғ мешид, ё ин ки туҳмат мешид, ё ин ки мақсад як одама як чӣ хел бигӯм, ба чашми мисол ба ранги як хусумат мешид, агар ягон наворум мардум аллакай намоён мешидам дар мардум ки ман киям. мо тамоми видеои худта гуфтестам ки ака ягон видеои худат бар зидди инсоният нест. даже ман ҳам мегӯям ки ака яхе видеои худат бисёр одаморо дастгирӣ кардага. як ҳолата мегӯям ака баъд хайрхуш мекунем. ман соли 2013 ака якум курс будам дар Тоҷикистон. ҳизби халқи демократия фаъолият кардем. ман волонтёр будам ака. ҳизби халқи демократия ҳамон вақт ҳизби наҳзати ислом ҳам буд ака. мо волонтёрро медидем. беҳад корои хато бисёр мекарданд. бар ҳолате ки мисол барои овоз мо ҳар як маҳалларо мегаштем, мардумам минеша мегирифтем, волонтёрам хеле мисол не ки ӯро мо медидем да мисол гурӯҳ ҷамъ мешиданд, мисол чӣ хел маслиҳат мекарданд, мардумам ба кадом роҳ чӣ хел кунем ки мисол овозтиишона чӣ хелӣ кунанд. ҳамун давра мисол медонистем ки дар раҳи безеб рафтесанд, ҳозирам дажем баромадашон барои мегӯям ки ҳамин мардум як гап ки мардум ман мефаҳмам ки зиндагӣ хел азоб омадагӣ ҳамиҷа меҳнат кардани омадистем. правильно не ки ба ҳар як гапи гумроҳу ба ҳар як гапе ки ӯ мунофиқанд. хеле сразу боварино чӣ накунем, ҳеҷ чӣ нашавад, худтонро месӯзонед, зиндагитонро месӯзонед. чӣ камен алҳамдулиллоҳ ҳамин як рӯз ҳамин давраи замони ҳозирада ҳамин давлат ором будан худаш хиёл мекунем айда қудрати бузург нест. бале 100% бародарҷон. ака бахшиш ҳазор раҳмат. алло хайр контия ҳазор раҳмат. худованд нигоҳбон tomosha бародарҷон. ҳазор раҳмат. дуо бош бародарҷон. худованд нигоҳбон tomosha. хоб ма ба боварӣ мегӯм ки иншааллоҳ эфири мо эфири калон мешавад ва бибинем ки хоино чӣ мегӯянд. ба салому алайкум акай Дибекҷон, яборга салому алайкум. хубе бародар, саломатон наза иншааллоҳ. алҳамдулиллоҳ, шукри худо ака. шумо созени хубен? саломат бошӣ бародарҷон. як бор зан задум, рӯма нишона дадум, қабул накардем. ба ҳамин хотир бародар нигоҳ кунед бародарҷон. вақте ки мисол ман як одат ҳайда, вақте ки мисол як чизам мегӯм мекунам, ҳамон чизам мерам бародарон. ҳозир агар ки шумо мисоли хел мебуроен, мисол мо ранги уно бояд гурӯҳ бамшава бахшуд дукунагӣ бояд накунем. раҳмат офадар правильно. уно вақти мисол ай тарафи мисол лишта мисол мо мехоҳем ки мисол мо мисол яъне Тоҷикистона ҳимоя кунем, буроем гап занем, уно мегӯянд ки ту 2 минут дорӣ ё вақтам наметад мебурората. яъне мисол бо чеҳраи бечеҳраи фарқ надорад. вақте ки мақсад ай тарафдории худшон мебуроянд, бечеҳраи гап задан мегирад, чанқаи фураш гап задан мегирад, приятнее ша. ба ҳамин хотир бародарҷон эфир чиста лицоқати зинда анами хел гап нест. акаҷон ма ҳамун вор ака намешиносиму, не ки ман қахита тамошо мекунам ва худо гап нест. раҳмат аввал ба падару модару раҳмат ба худод ака. худованд нигоҳбон боша. моро амин мехоҳем ки ҳама вақт ҳамин Тоҷикистон ободу зебо боша, бо ояндаи фарзандои мо боша. ака чизе буд набуд, аллоҳ насиби мо чизе ракард накард, худованд ояндаи фарзандомона хуб кунад. иншааллоҳ ки ояндашон хуба. бале амин падару модармон барои мо ҳаракат Тоҷикистон. ҳазор раҳмат. ҳамин падару модармон барои мо ҳаракат карданд, ғайрат карданд ки яъне моро муваффақ кунанд, моро мақсад як калон кунанд. мисол мо дастёр шем, ҳамин мо ҳам интизорем ки фарзандамона мақсад яъне дар як давлати тинҷу орому муваффақ мақсад калон кунем ба вояб расем. яъне истиқлолият алҳамдулиллоҳ беҳтарин давлат, беҳтарин шаҳр, беҳтарин ободиро дорем. ин бадбахто ба хайна майлаш ина бигзор гапҳои оно ки мисол камбудиё, ягон давлат бе камбудӣ нест. барои чӣ як бор ай пешравиё гап намезананд? ҳаст ягон бор ки бигӯянд ки раҳмат баробари давлат ки раҳи қурғану кӯлоба соз кард, раҳи кӯлобу душанбера соз кард, раҳи қирғану душанбера соз кард. мегӯянд ҳамин гапҳоро. раҳи темурмалика не барои чӣ намегӯянд? бояд бигӯянд ку. агар ки ҳозир гапҳоро бигӯем мегӯянд ки як ҳукуматдора вазифаше ки ин корро бикунад. оё агар ки ҳукуматдор шумо мегӯянд ки пула фалон ҷога, медоне ки як квадрати раҳ асфалт кардан чанд қадар пул расход мешавад? медоне ки як мактаба озод соз кардан чанд қадар пул расход мешавад? оё медоне ки як беморхона соз кардан чанд қадар пул расход мешавад? ино вақте ки дар болои вазифа буданд, оё ино ягон больница сохтанд?
мактаб сохтанд, садик сохтанд, чикор карданд? акам гап ганда маҳқул шид амун гапе гуфти ки студия соз мекунам ба худо ма кайф кардам дами гапе дака машоалло аллакай худованд тайёр ай вақт бародарам, яка вай гуфтесам ку иншолло 50 хориди кор иншолло бутай, ай ҳама чизи қинош компютер будай, чунки вай сабират мекардиянд, пули калон мерафта ва адел мехаридиянд, мечаспондиянд. Як компютерхона рафтем, ҳамаша маслиҳат кардем 100%. аллакай камерао тапа тайёр ай, камераои ҳамин иншолло мора муҳоҷиро да амҷои макаҷон ҳама вақт да бартем иншолло аллоҳ нигаҳбон боша одамое ки дашно мекунанд аллоҳ оёрам нигаҳбон боша акаҷон худованд нигаҳбон ёру мададгору аллоҳ нигаҳбон ино соз мешаванд оли иншааллоҳ у одамое ки ақорат мекунанд одамое ки гапои бад гап мезананд иншааллоҳ ай ҳадафи ма ки бохабар кишиден шумо фаҳмиден ки ман барои моли дунёӣ кора намекунам шумо ҳушёр мешен шумо майрахтон бармегарден шояд ки рӯзе шавад ки шумо мисли ҷавонмард эфир бурем бигӯем ки дибек бародар ҳазор бахшиш ман ҳамун вақтро ақорат кардам ранге ки ман блогерро видео мекардам садҳо бародароро дар раҳ рӯ медидам ба оғӯш мегирифтан акаматро ҳамун вақт ақорат кардам хато кардам мегуфт яъне ки ман боварӣ дорам ки барои ин барномаое ки мақсад барои мухолифон мекунам барои террористон мекунам ба боварӣ мегӯям ки рӯзеш мешавад ранги ҷавонмард экран мебурен дар экран хитона як шермард меҳисобен ин гапам мегӯем ки идибек бародари ман ҳамун вақтро ақорат кардам ҳамун бадбахтҳо яъне мақсад як хештабори мара як ҷӯраи мара як рафиқи мара як бародари мара пастава кардам фаҳмидем бародарҷон аллоҳ нигаҳбон tomoshabardoroи ман ин ҳазор одам нормально кам нестай ба худо қасам бародарои ман саломат бошӣ ҳар касе ки боло мехоҳад буре телеграм силка аст силкаро меҷӯхед прямои боло мебурем бародарои ман силка дар телеграм бохтар қурғонтепа нависагиай алҳамдулиллаҳ хоб ай ҷалиси бародарои ман яъне ки ман ваъда додагиам ки бояд ман сурприза бурорум сурприз чи аст сурприз видеое ки бар дурӯғе ки яъне ин видеошон ин видеошон фарқ намекунад яъне мақсад фарқи калон мекунад шайтонӣ мекунанд фанду фреб мекунанд мардама ҳамин навроро ман бурорум шумо да нишонатон ки як чишми шумо камтар қӯй шавад ва иншааллоҳ баъди вай бо пешавиёро мебинем ки яъне ҳадаф ин видео чи ҳадаф ки сурпризи солинавӣ барои иқбол бикунам фаҳмидем бародарои ман падару модар шуморо барои чӣ калон мекунанд ба як умед ба як орзу ба як ҳавас шуморо калон мекунанд ҳамин хел аст бародарҷонон мутаассифона ин бадбахтора нигоҳ кунем ки на меҳри падара диданд на меҳри модара диданд на оғӯши гарми мақсад як зана диданд на ай фарзандшона диданд натонистанд фарзандошона тарбия кунанд гирехтанд хоин шиданд бадном шиданд бадбахт шиданд ба падару модаршон ҳамсояҳо метарсанд гап зананд ба акаву додаршон ҳамсояҳо метарсанд гап зананд айда бадбахтӣ мешавад бародарои ман агар бугӯӣ ки айда бадбахтӣ мешавад дига ман фикр мекунам айда дига намешавад бадбахтӣ майлш худованди меҳрубон нигаҳбон tomosha бародарои азиз ҳар коре кардам бо мегӯм ба хотири ҳамин мардами муҳоҷир кардам биёем бародарро боло кунам баъд мебурам иншааллоҳ лайк абзал лайк дар кор ман бародарои ман масъалаи лайк ман бо мегӯм мекунен бикунен намекунен ин масъалаҳо қатъи тамоман як каса тавсия натед ки лайк моно икун укун чунки ман эҳтиёҷ ба лайк надорам бародарои ман чиста душӣ барои шумо бародарҷонон ин бародар боло шид бо поён кадхичабо буромад биям одамое ки бизд мегӯен ё ақорат мекунем биё боло бурен якта доказат кунен охи чӣ ба гапҳои ҳавоӣ гап мезанед шумо ҳамин ё ҳамин ғайрат дорен биё салому алайкум бародар бо буромади бародар бародарҷоно ҳазор раҳмат аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша бисёр миннатдорум биёем бародар салому алайкум бародар
و علیکم سلام و رحمت الله. خوبه سوزین برادر، سلامتون اعضای؟ Beş yaşında kızı sözü silecek dedi. Samatı kayıtlı tam da dürüst royka da kalmak falan صد فویزه برادر جون. ما درباره همون بچه کبیری گفتم برا بله او ساعت ما سال 2012 در مسکو کار میکردم مترو پچر که در کار میکردم جا او بچهش نومد در کوارتیر نو میستاد همون وقت در همونجا میخوند یک نمود آدم این دانشجویی توفتا یک تا گپای اون میگو بخی او واقعا در عقل انسان طور نمیگیره نمی باید که آیا در آدم حرام نیست آیا در آدم حرام نیست بله یا مثلا در همونجا کم گپای دی پانتونی بزنن یا ما افرو هر کنشون میکنم مردم همین که گپ شنوم در حیران میشم که میگه چیا موجود داوود لپاتا چی میکنم موجود دیگه چی میکنه یگان چینا میکنه وقتا هر بچه توجی که دفتی که همه بیزنسمن همه چیا یگان چیلست در پروتو یا چهار گونه خیلی که لبوی نقصده هست دومی چم هست همه شست دایو همین یک سوال با تمام همین تروریست و اکستریمیست ها کدام ملت کدام دولت یعنی میگران نداره مهاجر نداره کدام دولت با یک گپ دیگه شده من همین یک دیونه 500 پلوس هایی که نه گپ زدن میتونم نه چی کردن میتونم میگه که چیه ما میریم توجیکستان هم میگیریم پنسیونتون 500 پول میکنیم 600 پول میکنیم اما کلا میگوی او یک کلی یک امرای بشنور یک او کلا ویدیوش انتظار شد من ببرورم که وای اوکی نگاه کنیم برادر جان دا مسئله شخصی را گرفته سیاسی کرده یعنی مردم دعوت کرده سای کجا دعوت میکنی خودت یا بیسویی که نونی خوردن نداری که ما درس خونی وای ما خطیبه گپ میزنیم خیلی پیش اکران بعد نشون داد بالای درس خونش داد خیلی کندای که با خدا قسم باتونای نمی خیلی اما با نیمش کندگی نمی بالای سالش جسیر آخی کجا وای گپ میزنه ما ماورا میگم ما گپ شما میاد که میریم 500 پول میدیم پنسیون تو هم پول جو میگیرم یک گپ بزنم بعد همین یک چیز دیگر را کپیده گیرن فقط سویت درباره سویت گپ میزنم درباره سویت ما مسئله سویت قطعی با دلیل با دکازات گپ میزنم انشالله افیری که میکنم با دلیل با دکازات الله خور کنه همه آدمی را که یک کلمه گپی دروغ گپ میزنه و یا اینکه پشتی مقصد یا ای طرف میگیره یا او طرف میگیره چیست حقیقت هم برای افیری که تشکیل میکنم دکازات قطعی گپ میزنم که برای چی سویت نیست یا اینکه برای چی سویت هست برای چی در ایران سویت هم میتیان یا برای چی در افغانستان سویت هم میتیان بله میتیان لیکن من با دلیل با دکازات گپ میزنم او بدبختو چون میدونم لیکن مردم نمیدونه این چیزا برادر جون نه همین 10 سال پیش نه 15 سال پیش در ایران چی بود ماها سویت نمیشیم روز شبانه باردو خیلی 3 ساعت میکشن و میکشن خیلی نظر با دیگر روزا خیلی ترقی و خیلی نسبی تو را کشی ما اشنایی باید یا مردم مسویت نمیدیم ای پیچمی کسوپاتو هم مراجعه کنن گرفتن ای بیچاره زده است اوبود کیسه چی کیسه همین رستم امامعلی تاریخ وقتا قسم بچه کبیری را ما دیدم کو ما یا اگر دولت نبگیرن برای رستم امامعلی شدن برادر جون اینو کلان اولاد و اجداد و اویله و فرزند و کوچشون قطعی حتی با یک سخن رستم امامعلی نمیبرویند چون که رستم امامعلی صادقه گپ میزنه هر یک نگاه کنین که اگر این شخصیت برای پیشرفت این وطن اگر نکنه دوشنبه قدر آباد نمیشود این قدر پیشرفت نمیکنه با الله قسم چقدر که من مسکو دا میبینم پارکوش چقدر خوشرو بهترین گلزار یعنی مقصد چقدر دکوراسیون فاسون عیناً همون خیلی کردیان با خدا قسم همین خیلی گپ ندارم خیلی برادر انشالله افرای آینده دا همه کسا دباوید میشیم با صحبت میکنیم الله خیرتون تیا شیر گپ ندارم صدور همه شما بسیار بینادور خوب باردار
اعلای مهربان گابون تماشا بردارای ما بسیار صحبت خوب آمد برادرها قطعا منینیوی برادرها را لایک کردیم خیر انشاءالله نوروی آینده را انتظار شین افیروی آینده را خوب بگیم خوبتر میشود خداوند گابون تماشا بردارای ما سلام علیکم